Ассалому алайкум, дӯстони азиз, умедворам, ҳар яки шумо хуб ҳастен. Дӯстони азиз, имрӯз панҷшанбе, 26 октябр, 100 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико баробар ба 1095 сомонӣ ва ҳамчунин 100 евро баробар ба 1159 сомонӣ. Дӯстон, касое ки моро дар Тикток ва дар Ютуб тамошо мекунед, ҳатман дар зери видео лайк монеду ба канали мо подписаться кунед. Раҳмат барои дастгирӣ, Худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. Мегузарем ба курси рубл. Наворе ки шумо дар рӯи экран дидесен, ин курси имрӯзаро, яъне ки числаи 26-ро нишон медиҳад. 1000 рубл баробар ба 117 сомону 60 дирам, яъне ки курси рубл рӯз то рӯз боло рафтеса. Иншоаллоҳ, ки минбаъд боло мешавад, ноумед нашавед. Касое ки дар Ҷумҳурии Қазоқистон кору фаъолият доред, Худованд шуморо дар паноҳаш нигаҳ бидорад. 1000 тенгеи пули Қазоқистон баробар ба 22 сомону 89 дирам, яъне ки ин ба 23 сомонӣ баробар аст. Ва касое ки дар Ҷумҳурии Туркия кору фаъолият доред, бо хоҳиши дӯстон, 100 лираи туркӣ баробар ба 39 сомону 12 дирам. Ва касое ки мехоҳанд дар бораи кадом курс маълумот бигиранд, ҳатман дар комментария фикрҳоятонро нависед. Бо хоҳиши як бародар, 100 фунт стерлинг баробар ба 1333 сомонӣ. Дӯстон, шабакаи аслии Корвони Умр дар Ютуб ва дар Тикток ана ҳамин канал аст. Ҳатман ҳам дар Тикток ва ҳам дар Ютуб обуна шавед, лайк монеду моро дастгирӣ кунед. Худованд аз шумо розӣ бошад.